Шаҳроми Фаррухшоҳ хонандаи синфи даҳум аз ноҳияи Ҷаббор Расулов мебошад. Ӯ дар озмуни фосилавии таҳияи лоиҳаи иҷтимоӣ иштирок карда, сазовори ҷойи якум ва 1500 сомонӣ шуд. Дар лоиҳаи вай чунин пешбинӣ шудааст, ки муассисаи таълимиаш бо сабзавоти тару тоза таъмин шаванд. Нақшаи кории худро Шаҳром муаррифӣ намуд, яъне дар асоси лоиҳа гармхонаи мактаб аз нав барқарор мешавад. гармхона вуҷуд дорад, на он қадар дар ҳолати фаъолияташ хуб мебошад. ба кор фаъолиятро ба кор фаъолият шурӯъ нест ва ман хостам ки он гармхонаро ба кору фаъолият дароварда ба муассиса сабзавотҳои тару тозаро пешниҳод намоям. дар маросими қадрдонӣ намудани ғолибон Фирдавс Ашурматов, директори маркази таҳсилоти иловагии раёсати маорифи вилояти Суғд, намоянда аз раёсати маорифи вилояти Суғд, ҳамоҳангсози ташкилоти ҷамъиятии Таҷраб иштирок доштанд. Озмуни мазкурро аз санаи 10 то 21 август ташкилоти ҷамъиятии Таҷраб дар асоси ҳамкории худ бо хазинаи ҳамкории Созмони Милали Муттаҳид дар Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ намуд. Дар ин самт барои амалӣ намудани ҳадафҳои пешгирифта, созмони хонандагон ҳамчун платформа барои иштирок ва омӯзиш дар асоси ҳамкорӣ бо маркази ҷумҳуривии таҳсилоти иловагӣ дар вилояти Суғд ҷараён гирифт. Фирдавс Ашурматов зимни баргузории чорабинӣ гуфт, то ин дам бо ташкилоти ҷамъиятии Таҷраб ҳамкорӣ доштанд ва бо натиҷаҳои судманд низ ноил гаштаанд. лоиҳаи иҷтимоӣ барои беҳбуд кардани фаъолияти муассиса ва ҷомеа ба ҳисоб меравад. лоиҳаҳое ки аз ҷониби хонандагон, аъзоёни фаъоли созмони хонандагон пешниҳод гардид, воқеан барои рушди ҷомеа, рушди маҳал, рушди муассисаҳои таълимӣ кӯмак мекунад. маблағҳое ки аз ҷониби хазинаи кӯдакони Созмони Миллии Муттаҳид ихтисос дода шудааст, барои беҳбудии фаъолияти муассисаи таълимӣ масраф карда мешавад. масалан бунёди ин аз ҷумла бунёди гармхона бо оби нӯшокӣ таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ аз иқдомҳое ҳаст ки маркази таҳсилоти иловагии вилоят дар якҷоягӣ бо шарикони ҳамкор гирифта истодааст. Зарина Султонова ҳамоҳангсози лоиҳа аст. ӯ гурӯҳҳои ғолибро муаррифӣ намуда гуфт, ки лоиҳаҳои тасдиқшуда минбаъд барои пешрафти ҷомеа таъсири калон хоҳанд гузошт. дар маҷмӯъ гурӯҳи ноҳияи Ҷаббор Расулов сазовори ҷойи якум ва бо маблағи 1500 сомонӣ қадрдонӣ шуданд. хонандагони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сазовори ҷойи дуюм ва соҳиби 1000 сомонӣ, толибилмони шаҳри Исфара ва ноҳияи Деваштич сазовори ҷойи сеюм ва соҳиби 500 сомонӣ шуданд. таъкид шуд, ки амалишавии лоиҳаҳо назорат шуда барои ин корбарии ҳамаҷониба карда мешавад. طبق برنامه صلاحیت‌نوکی از طرف وزارت معارف علمی جمهوری تاجیکستان تصدیق گردیده، تشکیلات ما در همجویی با مرکز تحصیلاتی اله‌آگاهی ولایت سوخت یک قطار семинарҳои омӯзишӣ барои омӯзгорони 17 муассисаҳои пилотии Суғд ки дар шаҳрҳои Исфара ва ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов ва Деваштич ҳастанд гузаронданд ва марҳилаи охирони ин барномаи салоҳиятнокӣ ки аз тарафи хонандагон бояд таҳияи лоиҳаҳои иҷтимоӣ гузаронда шавад буд, боздошта шуд. пас аз сазнини COVID-19 ва ташкилоти мо тасмим гирифт ин лоиҳаи фосилавиро озмуни фосилавиро гузаронад ва мақсади ин таҳия кардани лоиҳаҳои иҷтимоӣ аз тарафи хонандагони муассисаҳои пилотӣ кардашуда, 17 муассисаҳои пилотӣ кардашуда мебошад ва мақсади ин дар вақте ки хонандагон лоиҳаи худро таҳия мекунанд, онҳо як қатор салоҳиятҳои худро рушд медиҳанд ва тариқи лоиҳаҳои таҳия кардаи лоиҳаи худ ба ҷомеаи худ фоидаи худро расонда метавонад. ҷаҳонгир Қурбонов, хонандаи синфи 11-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад. ӯ роҳбари гурӯҳ буда барои синфхонаҳои муассисаи таълимӣ гузоштани қуттиҳои партов ва чӣ гуна коркард кардани онро муаррифӣ намуд. дар муассисаи таълимии мазкур 2153 нафар таҳсил карда, аз ҳисоби шумораи зиёди хонандагон ҳамарӯза партовҳо ҷамъоварӣ мегардад. маблағи ҷамъоваришуда барои ободонии мактаб масраф карда мешавад. ба ҷуз ин дар вақти паҳншавии вируси COVID-19 баҳри таъмини бехатари заминии мусоид мегузорад. мо бо бисёр шахсон мусоҳиба кардем ва мушкилоти асосӣ ин набудани партовҳо буд, қуттиҳои партов ва ифлоси муҳити зист. аз ҳамин сабаб мо инро коркард кардем. аз 17 муассисаҳои иттилоотӣ кардашудаи вилоят 153 нафар хонандагон иштирок карда, 53 адад лоиҳа муаррифӣ карда шуд. аз ҷумла бисёре аз лоиҳаҳо барои риоя кардани қоидаҳои беҳдоштӣ дар замони пандемия сохта шудааст. намояндаи шаҳри Исфара сохтани антисептик ва истифодаи онро муаррифӣ намуд.
мақсади асосии ман иштирок дар ин роҳиҳа дар он мебошад, ки ман мехоҳам, ки ҷомеаи мо солим бошад. масъалаи асосие, ки ман гирифтам, ин дастрас намудани антисептикҳо барои хонандагон мебошад. ҳоло бошад ман дар мактаби худ кор ва фаъолият бурда истодам ва барои хонандагон ройгон антисептикҳоро дастрас намудам. аз ин чорабини дигар иштирокчиён низ бебаҳра намонданд. якчанд нафари онҳо барои иштирок ва муаррифӣ намудани лоиҳаҳои гуногун мавзӯъ қадрдонӣ шуданд. лоиҳаҳои мазкур барои баландбардоштани сатҳу сифати таълим дар муассисаҳои таълимӣ заминаи мусоид гузошта амалишавии он дар назар аст. ман оиди сохтани паблик чатҳо, яъне алоқаи махсус дар байни волидайн ва омӯзгорон мебошанд, ки то ин ки волидайн тавонанд аз дарсомӯзӣ аз ҳоли фарзандон, кирдору рафтор ва саломатии фарзандонашон огоҳ шаванд. инчунин ба доҳили шабака мо дарсҳои иловагӣ ба тариқи онлайн ворид менамоем, ки хонандагон ин омӯзанд, ки ин мушкилот ба талаботи замона мебошад. чорабинӣ барои ҳамкории оянда нақшаҳои судманд гузошт. дар асоси ҳадафҳои пешгирифта рушди соҳаи маориф ва баландбардоштани сатҳу сифати таълим ва шарту шароити муассисаҳои таълимӣ корбарӣ карда мешавад. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.